салом ба ҳама. Том дар дунё дигар бозии футбол намонд. Ҳамаи мусобиқа манъ карда шуданд. Аз ин хотир мо тасмим гирифтем дар набудани футбол рубрикаи навро барои шумо пешниҳод кунем. То 5 бозингари беҳтарин аз нигоҳи футболбозони шинохта. Аз ҳамон бозингари боистеъдод Эрлинг Холанд версия худашро мегӯяд. Худ ин футболбоз ба наздикӣ маъруф гардид. Ҳоло дар ҳамаи телевизионҳо аз ин бозингар мегӯянд. Дар аввалин қадамҳояш тамоми Бундеслигаро тасхир кард. Мо чанд интервюи Холандро ҷамъ кардем ки дар он 5 бозингари беҳтарин аз нигоҳи ӯ гуфта шудааст. пеш аз сар кардан мехоҳам хотиррасон кунам ки сарпарасти доимии видеои мо ширкати 1x мебошад. дар он ҷо коэффициентҳои баланд аз ҳама осаш эътимоднокист. агар футбол ё ин ки дигар варзишҳоро хуб фаҳмед, то ба ссилкаи комментария буда даромада бо промокоди TouchFood соҳиби 6500 рубл шавед. дастгирии шумо пешравии мо. дар зинаи панҷум албатта ҳамватани худашро ҷой додааст. Оле Гуннар Солшер дар томи таърихи футболи Норвегия беҳтарин бозингар ба ҳисоб меравад. худи Холанд аз тарафи ҳамин одам кашф шудааст, вақте ки Солшер дар дастаи Молде тренер шуда кор мекард. дар фаъолияти футболбозии худ Солшер бо ду хусусият аз бозингарони дигар фарқ мекард. якум бо чеҳраи рӯ, баъд бо ҳунари бамбардире ки бисёртар аз курсии эҳтиётӣ ба майдон омада бегол майдонро тарк намекард. ӯро супер бозингари эҳтиётиам мегуфтанд. лекин лақаби асосии Солшер дигар буд. қотил бо шакли рӯи кӯдак. барои он ки тренери ҳозираи Манчестер дар вақташ бисёр бераҳм буд, як зарра чашми тарс надошт ва бо футболбозони дастаи рақиб рӯ ба рӯ мезад. голи ғалабовари ӯ ба дарвозаи дастаи Бавария дар финале Лигаи Чемпионҳо аз хотири мухлисон ҳеҷ гоҳ фаромӯш намешавад. Эрлинг дар бораи легендаи футбол ақидаронӣ кард. вақте ки ба Молде омадам, ман як кӯдаки хурд будам. Солшер ба ман хело кӯмак кард. барои як ҳамлагар чӣ дар кор, ӯ ҳамашро ба ман ёд дод. роҳҳои бо гол анҷом додани ҳуҷумро ба ман омӯхт. ман аз Солшер як умр миннатдор ҳастам. легендаи футбол ки таърихи телевизион ҳамаи бозиҳояшро тамошо кардаам. аз ҳунару маҳорати ӯ дар тааҷҷуб мемондам. дар ҷои чорум Килиан Мбаппе. аз таърихи кӯҳан ба бозингарони нав мегузарем. ивазшавии наслҳо. айнан футболбози фаронсавӣ то кашф шудани Эрлинг Холанд беҳтарин бозингари ҷавон ба ҳисоб мерафт. таланти худоидодии Килиан ба гирифтани тӯби тиллоӣ қодир аст, мегӯянд аксар мухлисони футбол. акнун онҳо барои гирифтани унвони бачаи тиллоӣ ё худ вундеркинди Аврупо бо якдигар рақиб ҳастанд. бузургии Холанд дар он аст ки ба ҳунару маҳорати Мбаппе даст мебардорад. ӯ ҳамеша эътироф кардааст ки бозингари ПСЖ дар сину соли худ беҳтарин бозингар мебошад. вақте ки дар Залцбург бозӣ мекардам, голҳои бисёр мезадам, аммо қоил шудам дар кор ки Мбаппе дар чемпионати пурқувват ҳунарнамоӣ карда бисёртар гол мезанад. ӯ барои ман намунаи ибрат аст. ба Килиан нигоҳ карда ҳар як футболбоз бояд дарк кунад ки метавонад корҳои бузургро анҷом диҳад. суръати баланд ва техникаи олии Мбаппе дар ягон бозингар нест. на ҳар як кас метавонад дар ин сину сол ки хело ҷавон аст чемпиони ҷаҳон шавад. бовар дорем ки Мбаппе қуллаҳои аз ин ҳам баландро фатҳ мекунад. ҷои сеюм Роналдои асосӣ. Килиан Мбаппе ҳоло ҳам бо хотираҳои кӯдакиаш зиндагӣ мекунад. шояд ӯ пеш аз ҳар як бозӣ аввал видеои футболбозони беҳтаринро тамошо карда баъд ба майдон меояд. барои ҳар як кӯдак Роналдои бразилӣ дар ҳақиқат кумир аст. лақаби ӯ феномен буд. ин баландтарин унвон барои як инсон аст. бозиаш дар сатҳи дигар буд, аз замин то осмон фарқ мекард. метавонист як худаш тақдири бозиро ҳал кунад. ҳамон як пичоскааш як олам маънӣ дошт. дар хотиратон аст тамоми кӯдакон мехостанд мисли ӯ бошанд. барои ин Роналдо дар ҳақиқат ба таври афсонаӣ бозӣ мекард. ҳоло Неймар давомдиҳандаи кори Роналдо дар Бразилия ҳаст. ба ақидаи бисёриҳо беҳтарин бозингари бразилӣ дар айни ҳол. хабар доред ӯ Холандро мазоқ кард. миёни онҳо як баҳс шуда гузашт. чархиши фалақ ана ҳаминро мегӯянд. як бозингари бразилӣ кумири миллионҳо аст, яки дигар бо кӯдак сар ба сар мешавад. аз мавзӯъ дур намеравем. гӯш кунед. Холанд дар бораи Роналдо чӣ ақида дорад? дар кӯдакӣ тамошои бозиҳои давраи пеш ба ман хело писанд буд, махсусан бозиҳои Роналдо. он корҳое ки ӯ мекард ба ақл рост намеояд. ҷои дуюм ва соҳиби медали нуқра Лионел Месси. бе ягон сюрприз мегӯед шумо. шояд Месси дар томи топ беҳтаринҳо аст, ҳатто бисёртар дар ҷои якум. лекин ин дафъа дар зинаи дуюм. Лео дар 10 соли охир бозии кайҳонӣ нишон медиҳад. ҳатто дар 32 солагиаш метавонад бо дриблинг ними ҳайати рақибро гузарад. бале, баъзан Месси дар бозиҳои муҳим ноаён мешавад, барои мисол дар Эл Классикои охир. лекин ин фоҷиа нест. ӯ ҳам одам аст, ба кӯмаки дигарҳо ниёз дорад. агар ҳамдастагонаш камакак кӯшиш
кунанд, Месси аз ин 10 баробар илҳом мегирад ва корҳое мекунад ки одами хоки онро наметавонад. Як бор бинед бар муқобили ӯ чӣ гуна ҳимоя мекунанд. Томи даста барои боз доштани Месси вазифадор шудаанд. Эрлинг ҳам ҳайрон аст аз бозии Месси. Лео дар ҳақиқат сокини сайёраи дигар аст. Ба ақл рост намеояд ки чӣ тавр ӯ тани танҳо ҳамаи рақибонашро мегузорад. Мисли кӯдак ҳимоятгаронро фиреб медиҳад. Пои чапи ӯ як мӯъҷизаи дигар аст ва ҳама орзу мекунанд ки ақлан чанд сония мисли Месси тӯбро идора кунанд. Ва ниҳоят ҷои якум Криштиану Роналду. Кумири Холланд барояш ҳамеша дар мавқеи аввал аст. Ҳоло бозингари Португалӣ мусибат дорад, модараш бемор. Роналду нисбат ба оилааш хело ҷиддӣ муносибат мекунад ва аз ҳама чиз онро боло мегузорад. Барои ҳамин мо ҳам ба модари ӯ шифои комил мехоҳем. Пеш аз ин воқеаҳо Роналду гӯё ки аз нав ҷавон шуд ва қариб дар ҳамаи бозиҳо гол мезад. Афсӯс, коронавируси хонасӯхта ҳамаро дар ғафлат гузошт. Албатта Криш бармегардад ва суръату шиддати худро боз ҳам баланд мекунад. Эрлинг Холланд ба кумири худ боварӣ дорад. Ман орзу дорам ки рӯзе бо Роналду вохӯрам. Мехоҳам бигӯям ки айнан ӯ боис гардид ки ман футболбоз шудам. Роналду барои ман намунаи ибрат буд ва мехоҳам миннатдории худро ба ӯ баён кунам. Дӯстон, ин буд топ 5 бозингари беҳтарин аз нигоҳи Эрлинг Холланд. Ба шумо ҳам писанд омад? Метавонед вариантҳои худро дар комментария нависед ва ҳам нависед ки дар бораи кадом футболбоз мехоҳед мо топ 5 тайёр мекунем. Барои шумо ҷолиб нест масалан Ван Дейк киҳоро беҳтарин медонад? Ба ҳамин видеои имрӯза тамом. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай, дар паноҳи Аллоҳ.